шуморо пеш ҳамчун умеда мешинохтанд, имрӯз умед мешиносанд. Чӣ сабаб шуд ки табдили масалан либос кардед ё табдили ҷинс кардед? Чӣ буд дар гузашта ҳама? дар гузашта мисол як хеле буд ки ман дар таркиби мисол ягон чиз занона надоштам. мисол ай вақтаги майдаки мисол чхеле ки мисол модарзод меган мисол нарина амадам мисол бачаги бисёр буд. вақте ки мисол мара мисол ба балниса бурдам мехостам операсия мо ира танаффус кардан наметонем, барои ҳамон дигар рост гап дар куклам офтагӣ будем, намолам дохтагӣ будем, як хеле шидагӣ будем, рост гапи дигар изо мекашидим ман намола ай сарам бигирам. ана баъд пас мисол сол ба сол рафт хеле рафт ки ман мисол ами формаи занона дар танам як хеле буд мисол рагардим даже хати як мисол як кас мегӯяд ки биё ба мошин фалон ҷо бурем, ман изо мекаштам мисол хати дахтаро штанда